дар рӯзи дуюми рақобатҳои Тбилиси Гранд Слам 2022 4 варзишгари тоҷик ба майдони диловарӣ баромаданд. Муҳаммад Раҳим Сарахонов дар вазни то 73 кило дар рақобати аввали худ бо варзишгари қирғиз Чингизхон Сагиналиев ба татамӣ баромад. Дар нерӯсанҷии мазкур варзишгари қирғиз бо 3 шидо муҷозот гардид ва паҳлавони тоҷик ба даври дигар роҳ ёфт. рақиби дуюми Муҳаммад Раҳим Сарахонов дар Гранд Слам Тбилиси Михаил Соутласвили аз Юнон буд. Дар дақиқаи дуюми нерӯсанҷӣ паҳлавони юнонӣ аз як имконияти мусоид истифода намуд ва соҳиби имтиёзи вазарӣ гардид. Дар дақиқаи охири нерӯсанҷӣ Сарахонов аз як ҳаракати зидди ҳамла истифода намуда сараввал имтиёзи вазарӣ кор кард ва дар ҳолати кор дар замин маҳорати воло нишон доду пирӯз шуд. рақиби паҳлавони умедбахши тоҷик дар рақобатҳои даври ҳаштякниҳоӣ яке аз варзишгарони пурқуввати Фаронса, қаҳрамони Аврупо дар соли 2018 ва барандаи медали биринҷии Гранд Слам Париж 2022 Бенҷамин Аксус буд. нерӯсанҷии варзишгарон бисёр ҷолибу диданӣ сурат гирифта ба суди паҳлавони тоҷик хатм шуд. дар дақиқаи дуюми сабқат паҳлавони тоҷик пас аз иҷрои як усули зебо соҳиби имтиёзи вазарӣ гардид. варзишгари фаронсавӣ низ дар навбати худ пас аз як амалкард вазари ҷавобиро кор кард. дар сонияҳои поёнии дақиқаи сеюм Муҳаммад Раҳим аз як ҳолати мусоид истифода бурда ҳарифашро аз сари роҳаш берун кард. дар даври чорякниҳоӣ варзишгари мо бо ҷудочии машҳури гурҷӣ Лаша Шавдатуашвили ба татамӣ баромад. мутаассифона дар ин нерӯсанҷии бисёр ҳамҳассос Сарахонов ноком шуд ва ҳунарнамоиро дар даври тасаллобахш идома дод. дар даври тасаллобахш низ Муҳаммад Шариф истодагарӣ карда натавонист ва аз намояндаи Узбекистон Муродҷон Юлдошев шикаст хӯрд. бо ҳамин Гранд Слам Тбилиси барои ин паҳлавони тоҷик хотима ёфт. паҳлавони дигари тоҷик дар вазни то 73 кило Муҳаммад Шариф Наҷмуддинов дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм бо паҳлавони гурҷӣ Фридон Гигани ба майдон омад. дар оғози дақиқаи дуюми дидор як ҳаракати варзишгари гурҷӣ барояш имтиёзи вазарӣ овард. Муҳаммад Шариф пас аз имтиёзи рақиб як амалкарди зебо нишон дод, аммо аз ҷониби довар баҳогузорӣ нашуд. дар сонияҳои поёнии дақиқаи сеюм ҷудоварзи тоҷик рақибро ба паҳлӯ зад ва соҳиби имтиёзи вазарӣ шуд. дере нагузашта Фридон аз амали зидди ҳамла истифода намуда дар дидори мазкур ғалаба ба даст овард. бо ҳамин тартиб Муҳаммад Шариф Наҷмуддинов аз идомаи рақобат барои мақомҳои ифтихорӣ бенасиб шуд. Шодмон Ризоев дар ин мусобиқот дар вазни то 81 килограмм ҳунарнамоӣ намуд. ӯ дар даври аввал озод буда ҳунарнамоиро аз даври дуюм бо варзишгари Маҷористон Аттила Унгвари шурӯъ кард. Ризоев тавонист ҳарифи худро аз сари роҳаш берун карда рохати даври ҳаштякниҳоиро соҳиб шавад. ин дафъа Ризоев бо Винисиус Панини бразилӣ даст ба гиребон гашт. зури бозӯи варзишгари тоҷик барои ноком сохтани ин ҳарифи сарсахти худ басандагӣ кард ва ӯ ба даври навбатӣ роҳ ёфт. вале дар ин марҳилаи рақобатҳо Шодмонро рақиби пурқуввати озарӣ Элҷан Ҳоҷиев шикаст доду ҷудочии тоҷик ҳаққи ширкат дар сабқатҳои тасаллобахшро пайдо кард. ин дафъа низ варзишгари моро намояндаи кишвари ҳамҷавор Узбекистон ноком сохт. Шодмон Ризоев аз дасти Шарофиддин Болтабоев шикаст хӯрд. намояндаи дигари Тоҷикистон Муҳаммадҷон Абдуҷалилов дар рӯзи дуюми рақобатҳои Тбилиси Гранд Слам дар вазни 81 кило ҳарифи якуми худ Эойн Флеминг аз Ирландияро мағлуб кард, вале дар даври дуюм аз Тато Григалашвилии номдор сарафканда шуду аз идомаи рақобатҳо бенасиб монд. бо ҳамин варзишгарони тоҷик дар рӯзи дуюми мусобиқот натавонистанд ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ шарафёб шаванд. Караматулло Ҳакимов, Мансур Раҳмон ва Абубакри Акобир дар рӯзи сеюми мусобиқа аз кишвари мо намояндагӣ менамоянд. ҷараёни рақобатҳоро 5 июн мустақиман дар телевизиони варзиш тамошо кунед.